салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон ва имрӯз бо шумо беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо менамоем. пеш аз оне ки видеороликро оғоз кунем, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк мо боша оғоз мекунем. рафтем. оё пресс-конференсияи UFC 257 байни Конор Макгрегор ва Дастин Порье мешавад? дар ҳақиқатам UFC дар тамоми вуҷуд доштанаш барои гузарондани мусобиқаҳо бисёр корҳои бузургро ба само расонидааст. қариб ки ҳар рӯзи истироҳатӣ беҳтарин ва нав ба нав муҳорибаҳоро Дана Вайт, президенти UFC, пешниҳоди ҳамагон кард. аммо пас аз он ки вирус ба вуҷуд омад, ба ин организатсияи бузург низ зарари худро расонид. акнун дар толорҳо тамошобинон низ дида намешаванд ва аз ҳамин сабаб маънӯи ташкил кардани пресс-конференсия низ гум мешавад, ки ҳамаи шумо инро хуб медонед ва мефаҳмед. сабаби аз байн бурдани пресс-конференсияи UFC 257 аз як тараф барои беҳдошти саломатии тамошобинон мебошад, ки бисёр кори дуруст аст ва дар ин ҷо Дана Вайт виртуална пресс-конференсияро пешниҳод кард. варзишгарон дар саволҳое ки тавассути программа дода мешавад ҷавоб хоҳанд дод. дар ҳақиқатам ин пресс-конференсия аз пешинаҳо куллан фарқ мекунад ва фикр мекунем ки на он қадар ҷолиб хоҳад шуд. варзишгари тоҷик Фаридун Одилов қаҳрамони муваққатии созмони Eagle FC чанди қабл бо созмони Eagle FC шартнома баст ва мусоҳибаи ӯ дар инстаграми ин созмон пешкаши дӯстдорони ММА шуд, ки биёед якҷоя гӯш мекунем. салом, тайёрӣ дар авҷ аст. марҳилаи аввал дар хона дар душанбе сурат гирифт. якҷоя бо дастаи Раҷабалӣ Баёнов мо ҷамомати хуби тамринӣ гузарондем. ҳоло ман дар Москав ҳастам, ки марҳилаи дуввум маро интизор аст. ин қисми асосии омодагӣ хоҳад буд. мутаассифона ин ҳама тафсилоте аст, ки ман онро ифшо карда метавонам. умедворам ки шумо ба зудӣ мефаҳмед. муборизаи пешина ҳеҷ гоҳ аз хотирам намеравад. он на танҳо барои ман, балки барои тамоми даста душвор буд. ман тақрибан як моҳ истироҳат кардам ва сипас ба тамрин шурӯъ кардам. ҳоло ман дар ҳолати хубам. медонед, ман хеле хушҳол шудам, ки хешовандон, дӯстон ва ҳамватанон дар Тоҷикистон беҳтарин мулоқотро бароям ташкил карданд. камарбанди лигаи Eagle FC барои мардуми тоҷик хеле муҳим аст. ман шодам, ки барои зодгоҳам, ки дар он ҷо таваллуд ёфтам, ба воя расидам, як қисми таърих шудам. дар соли 2021 корҳо хеле ҷиддӣ аст. ман дар ҳақиқат мехоҳам имсол беосеб зиндагӣ кунам. агар ҳамаш натиҷа диҳад, ман ният дорам, ки 3-4 муҳорибаро гузаронам. аммо ҳоло тамоми диққат ба раванди омӯзиш ва тамрин нигаронида шудааст. дӯстони азиз, мо бошад дар муҳорибаи навбатии Фаридун Одилов муваффақиятро таманно мекунем. дар канал обуна шав, зеро мо беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо мекунем. хайр. پشوای ملت محترم امام علی رحمان هزار رحمت لطفاً از نام خودم و از نام کمند تیم بیانوف پبد خودم رو با شما میبخشم. امام علی هزار رحمت که شما را بر ما هست، دولت ما تو اینجا آورده است. رحمت کنم. спасибо.